ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Далер офисиал. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳои навнав қабул кардем. Ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо хона, мошин, замин, квартира, ягон техникао компания умуман чизе барои фурӯш реклама доред, маромад сурат момоша дар WhatsApp равон кунед, мо рекламаш мекунем. фикротон дар комментария нависед дӯстони азиз. Кадом нам мошинҳо аз куҷои дӯстон лозим аст, мо фикри шумо ба назар мегирем. хоб тамошо мекунем ки дар видеои имрӯза чӣ равон кардем, мо шумо чиро реклама мекунем. Opel Vectra дорем, Mercedes-Benz S-Class дорем, як тайга аппарати собунбарорӣ дорем, Ford Mondeo, Daewoo Nexi, Daewoo Matiz, VAZ-2114, Moskvich ва дигар навъи мошинҳо дорем ки ба шумо реклама мекунем. дӯстон азиз, ба видеонаво лайк гузорен, ба канал подписатсия кунен. ба ҳамаи шумо тамошои фароғат мекунем. ҳуҷҷатошон тамом шудагӣ аст. Мехоҳанд ки граница гузаранд, ширкати акаи Баҳром ва Ҷонибекро тавсия медиҳем ки бо хоси Аллоҳ шуморо соҳу саломат бурда мерасонанд. мошинҳояшон комфортни, замонавӣ ва беҳтарин мебошад. ин бародарон 10 сола стажи корӣ доранд ки то ҳол дар хизмати мардум мебошад. агар аз номи канали Далер офисиал муроҷиат кунед, боз скидка карда мешавад. ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, ба шумо кӯмаки худро мерасонанд. мошини фурӯшӣ дӯстони аз Opel Duty айни ҳол дар тарафҳои Хуҷанд аст. нархаш 28 000 сомонӣ. ҳамин бародар хоҳиш карданд ки мошина срочно фурӯхтан дар кор, дар реклама гузоштан дар кор. сӯзишвориш бензин, газ, солиш 95 сол, кузови седан, моториш 1.6 литрай. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. объёми мотор 1.6 литр. рақамҳои соҳиби мошина +7 922 02 15 330 занг занед, боз муомила мекунам. мега арзонам карда мешавад. дӯстони азиз, Opel Duty солиш 95 сол, объёми мотор 1.6, кузови седан, газ, бензин, ҳуҷҷатош 5 моҳ дига меяд. краскаш дар ҳолати хуб, хулоса камодӣ надорад. занг занед, боз муомила мекунем. дӯстони азиз, мошинҷа мошинчаи беҳтарин, соҳибиш дар Русия қарор дорад. аппарати собунбарорӣ 13200 сомонӣ нархаш. бо 220 ва 380 волт кор мекунад. 2 намуд, 2 размер собун мебарора метиҳад. 180 грамма собун, 200 грамма ва 250 грамма собун мебарорад. дар як соат 300-400 дона собуна истеҳсол мекунад дар 380 волт. дар 220 волт назар ба 300-400, 250-200 дона собун мебарора метиҳад. маромад кадомида лозим бошад, дар ҳамин рақамҳои рӯи экран да TCL WhatsApp занг мезанем, боз муомила мекунем. мега срочно дар соҳиби аппарат пул лозим шудагиай, ба хотири ҳамин мефурӯшам, арзон мешавад. боз занг занем бародаро, аз номи сомонаи Далер офисиал муроҷиат кунем, боз шумо да скидка карда метиҳад. мошини дигари дӯстони азиз, Ford Mondeo айни ҳол дар тарафҳои хуҷандаи мошина. нархаш 30 000 сомонӣ. мошинчаи тоза, фасон, кузовиш универсални, объёми мотор 1.8. хулоса мошинча мега дарун берун фасон хушрук кардагиай, тозаакай, 4 та баллончаи нав, аккумулятор 100% хушрук кор мекунад. хай дарунда печкаи гармкунаки хилинкракам дорад. хулоса мошинча меқа мешавад. соҳиби мошин қайкагай ки солиш 2004 сол, нархаш 30 000 сомонӣ. коробка передачи автоматика. хулоса мошинча беҳтарин, мешини худш мегарда меравад. ва арзонам карда мешавад. дар рақамҳои 918 86 00 занг мезанем, боз муомила карда мешавад. мошинча мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад. коробка передачи автоматика. бас худш 10 литр дар 80 километр. ва мошини дигари чихел бародаро қайд мекарданд дар комментария ки VAZ-2106-15-14. хеле мошини зиёд шава. ина барои шумо VAZ-2115. дӯстони азиз, айни ҳол дар тарафҳои душанбеай мошинча фасони хушрукагай, камтар аз худкагай, ҳамин ҳисоб мошина 22 000 сомонӣ нарх карданд дар тарафҳои душанбеай. дӯстони азиз, сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, солиш 2003 сол, кузов седан, мотор 1.5 литри простой, коробка передачи боша механикай. рақамҳои соҳиби мошин 38 11 09 06 занг мезанем. ва арзон мешавад. мошин мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад.
4 تا балончаи фасони нав, мотор нав кардагӣ дастад. Моториш нав, 1-2 миличи камтарик дора. Хулоса боз шахшах мекунем, нашоди миличиёш камта сикитка мешавад, боз муомила мекунем. Бародарои мошинхар мараммат ҳам шумо. мошини дигари дӯстони гиромии ман Daewoo Nexi. Бародарое ки Nexi мехостед, ин авариш Nexi. Nexi чай фасон хушрӯ дар тарафҳои Душанбеҳай айни ҳол дар тарафи Душанбе қарор дорад. нархиш 18500 сомонӣ, сӯзишвориш бензин плюс газ дасад. солиш 96 сол. коробка передач механика боз арзон мешавад. ҳама нағз мошинча мега, задагӣ пустагӣ надорад, камбудиш нест. ягон мошин дигарам боша, болои пул боша, метем арзон карда мошинчаро метем мега, болоиш пул ҳам метем. хулоса бародарое ки мисол алиш мекунин мошинотона با ягон сумагар бухоҳед на марамат дар ҳамин номраи 088 90 85 85 занг занед, боз муомила мешавад. баъд дараҷа соҳиби мошин қайд кард ки бародарое ки мошинхар нестен, мисол барои рекламатон занг мезанен, ғам натем. бародаро мегӯям мошинчаи мошини хубай, ҳамаи талаботаша ҷавобгӯ ҳаста. хулоса беҳуда занг назанед. ва эълони навбатии Mercedes Benz C-Class дӯстони гиромӣ, айни ҳол инам дар Хуҷанд қарор дорад. нархиш 45000 сомонӣ тоза. сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, газа дидагӣ нест. солиш 1994 сол. авиа моториш 2.0. коробка передач боша механикай бо арзон мешавад. дар рақамҳои 027 00 3584 муроҷиат кунед. аз номи канали Сомали Росел муроҷиат кунед, бо шумо сикитка мешавад. мо гуфтагием бародар азиз, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон ҷош задагӣ пустагӣ надорад. ҳама тарафа хулоса мошинча соза. моториш зури бадай мегам, мошин элеганс, ранги элегант мегам. хулоса мошинчаша хеле таъриф кард. ай занг занед дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда, боз хати соҳибиш чахчах кунед, муомила кунед. агар маъқул дошид мошинчаро бихаред. дӯстони азиз, мошини дигари дӯстони азиз Opel Astra G айни ҳол дар тарафҳои Қурғонтепа қарор доштааст. бохтаи Қурғонтепа нарх 66000 сомонӣ. мошинча камтар қиматай. бародаре ки дар комментария менависем бародар мошини арзона камон, мошини қиматтаро, ина барои шумо мошинои камтари барҷира мондагием. нархиш 66000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин плюс газ ай. солиш 2003 сол. моториш 1.6 литр, коробка передач механика. рақамҳои соҳиби мошин 553 05 96 96 занг занед, боз муомила карда мешавад. мошин мега мошин 2003 сол, ҳуҷҷатҳо 1 соли дигар, кондитсионер, ях кожни, салонош кожни, салон ҳама тарафа хулоса фасонча кардагии мошина мега. бародари мошинхар ҳастед, дар ҳамин рақамҳо занг занед, боз шумода муомила дорад. агар мошинхораи конкрет мега занг занед, ҷа қайд карда амро хондаистам. дӯстони азиз, газ, бензин, моториш 1.6 инжектор дасад. хоб 4 балониш навай. хеле хулоса мошинча. эълони навбати Matiz дар Душанбе қарор дорад. нархиш 41500 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ, солиш 2008 сол. кузовиш хэтчбек дасад. хаяки мошинчаи хубай, бисёр таъриф канаирам. моториш 1 литрай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳои соҳиби мошин 918 67 55 35 занг мезанед, боз муомила дорад. коробка передач автоматика. дӯстони гиромӣ, мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. автоматика, кондитсионер, сентрозамок, бензин, газ, электропакет. хулоса мошинчаи бад нест. занг занед, муомила кунед, мошинчаро бигиред. лайкҳоро мо нешер бачаҳо, видеоро баъзор тамошо кунед, дастгирӣ кунед. мо барои шумо мошинои ҳар рӯз мошинои беҳтарин бо нархҳои арзон ҳаракат мекунем. пешниҳод кунем шумо. аз тарафи шумо дастгирӣ кишед бародари гиромӣ, аз мо мошинҳои нав, мошинҳои арзон мешавад ҳама вақт. мошини навбатии дӯстони гиромӣ Moskvich 412 мошинои советскӣ, айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад. нархиш 18999 сомон, сӯзишвориш бензини холӣ, солиш 1982 сол. дар кузови седан қарор дорад. моториш 1.5 литрай.
Коробка پیدا شد دوستان. این مکانیک رقم اسم ماشین 931 71 71 0008 زنگ زنیم مراجعه کنیم. از نام کانال دلی را صحبت کنیم. شما در کمتر سکیت کم شود. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. بالونش نو، رادیوش همه طرفه خلاصه سوز کرده. داکومنت پاسپورت 1 سال دیگه خلاصه دارد. دوستان عزیز به همه شما تماشا و فراغت. روزی خوب. تا ویدیوهای آینده خداوند همه شما را نگهبان باشد. برای کار به همه شما دوستان عزیز من.